То Шаҳнозаро расонем. Ва Шаҳноза апаҷони азиз, ман нисбати ту ягон гапҳои безеб гуфтанӣ нестам. Мумкин, роҳгум зада бошӣ, мумкин, ай модарат ранҷида бошӣ, мумкин, байни шумо ягон сухани пастубаланд шида боша, не ки боиси ҳамаи модарат бояд дар ҷои аввал иста. Ва ай ту хоҳиш мекунам, ки ҳамчун додар ба модарат як бор занг зан ва ақаллан аҳволпурсӣ кун. Ва ман видеоролик карданим ба як духтари тоҷик, Мадина Басаева. Ҳозир видеоролик мебуроя. Баъди видеоролик ман суханома сар мекунам. Ты читаешь Библию, а я Коран. Ты слушаешь святыню, а я азан. Ты читаешь молитвы, а я намаз. Какая разница, кто мы, Бог за нас. У тебя крест, у меня луна. И помни, я не один, и ты не одна. С небес на нас смотрит великий Аллах. Всегда с нами Бог, Он в наших сердцах. Тамошобини азиз, як бор бинем, ки ҳамин бадбахт китоби Қуръон ва китоби Библияра гирифта, байни худ чен кардесай, гуфтесай, ки мо ҳамамон якем, мо мусулмонем ва кияй буддисто, кияй христиано, кияй ваё мода дахл надорад, мо вора кор.